салом дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо дидесем видеои мо имча сар мешавад. имрӯз мо дар дачаем дӯстони азиз. хостум камтар видео када ба шумо нишон будам. чӣ хеле ки диден ҳамаи ҷо бардакай. мо 5 моҳ қариб ами сина омадем, ами ба ида рафтем камтар нону орзуқ чиз омада онҷа пухтем ки борка накадем. ки имрӯз хостем камтар бирем уборка кунем. аво ам хушрӯ нестай, авора хунак додагия борон гуфтагия хай намедонам. амҷа мо омадем насиб шуд надирнагул намиёра ҳамара тоза кадан дар корай. яда чиз дига мешнонем камтар уборкае ки ами авлидаоли хоношане дар тризое ки дар сказкао медидем. анам хеле дар триза доран тризои хак пластикан камтар калонакан. деҷа қати кӯдако омадем якнен ҳамаи ҷонам хел бардакагияй. им картошкаи сезони ки ҳама чиза ҷамъ мекунӣ аму замон мо ҷамъ кем дига сини ами сомагӣ нестем. тағам фақат меоя тамом. парник марник ҳама кандагӣ ҳамаи ҷо хоям хел бардак. чӣ хеле ки гуфтам чикриё маззашон триши прай. бисёре гуфтан дар ҷои мо ҳастай нестай намедонам дар амҷа ҳастай ира тухмшане ки ман намедонам тухмша мефурӯшан намефурӯшан ё ами вақте ами хонаро харида будан як та дар амҷа буд бояд тега дача куна шонда будан аморо овардагӣ дар иҷа шунондем ба реша кандем овардем шунондем дига намедонам тухмш ҳастай нестай аниқ намедонам. инҷа клубнико ана обромесан клубникои майда камбезебан ана дар иҷа инам хел чиз шавелес чия инами тиршакаку чоқлавори шилхавори тиршак айнам ма хостам бишнонам дар иҷа. дӯстони азиз, чӣ хеле ки диден аллакай камтарам чӣ боша парядка кадем дар ин баллони калонма шунондам ячиста гарчискай ам хел шунондам ячиста ина муаллафи ки тиршакай дар иҷа ин хел гилакое ки хушрака намедонам нав ёра ма сахт кадам мечаспан намечаспан хай намедонам пакетода мусорои авлиян олиам мусорш бисёрай бо ҷамъ кунем олиама фақат ман имрӯз хостам ами агарот нами берунора ишон будам ба шумо. насиб бошад дар тризашӯиш ба хоноша ишон метам чӣ хеле дирни дачаи мо дар иҷа фақат ами мо зимистчиё тобистоно намеяни кишти корда мием картошка нам хел чизо мешунонем деҳқонӣ кори деҳқонӣ. бисёри одамо мегӯянд ки дар Россия мақсад хурда гашта нам хел меҳнат мекунем дар ки ҷое бошам хел меҳнат мекунӣ кори деҳқонӣ мекунем картошка нам хел чизо мешунонем помидор мешунонем помидорора қаламфор нам хел чизо хай як бор ду бор гӯё мечинӣ тамом бо ҳамон помидорора мечинӣ савз мечинӣ мебонӣ дар хона сирх мешаванд. навачаи ма кепкаи ҳабиба пӯшид дохт аст чукриёи тирш хурдесан неҷа боша пудинай намедонам мегӯянд ки дар аввали пудина бибинанд штраф мекунанд ё нами гули қоқуфаку дар ҳама ҷо аст дар аввалиё дар беруну дар ҳама ҷо аст амёра мегӯянд. дар иҷа боша дӯстони азиз мо ба шаҳри ангарск рафтем. хостам камтар видео кунам ба шумо нишон будам. имрӯзам аво беҳад ғириб аст борон додагиян як ҳафта хай намедонам борон набордиса михел аво сиёҳи чия абро ҳама сиёҳ намихел. дӯстони азиз бо мо бошен яда чиз дар кор буд амҷо омадем асос шорти барои кӯдако дар кор буд ман гуфтам ябора бирем бихарем. инҷа центральный рынокай дар иҷа хеле камтар даромадан дар иҷа чиз дига дар кора мегирам мебироям. ман хостам камтар видео кунам бинен аво чӣ хел хай намихел. дӯстони азиз бо мо бошен боз иҷа мо магазинои тоҷикода мерем аҷа мо камтар пӯшока харидем биромадем бо дигар ҷо омадем
дариҷаш бошад, ҷашам намедонам тоҷико бошанд ё ки армянон, хеле ранги русския намедонам, напресидем. бинен ҳама чизи барои ами кухни ҳастай, ҳама арзонтаранд. ине ки ҳамаш бори ами хитоя, ҳамаш бори китайския. максумҷон ака боши банама хел хай дӯстони азиз, ҳозир иҷарам камтар видео када ба шумо нишон медам. баъд хона ки рафтем бо чизои харидагима нишон медам чӣ харидем. ҳатман бо мо бошен. скатерора бинед чӣ хел хушрӯянд, 399 рубл. хай бакало ҳар хелан 80 рублиян. стакан 110 рубл, 50 рубл, ҳар хелан хай арзонанд. миксиро 600 чанд рубл бад, неша 1200 рубл хай мегирем. барои торт порт ҳама чиз ҳастай. миксиро 699 рубланд. хабо хутон бина хушруматиш камера кесам ки нархошон бутован. каркомира гуфтам исти барои давҷа гапза намешавад. бинед чинёи дахмон ҳастанд, чойнак, пиёла, чизои хушрӯни барои ванна, барои лошка пошка. нел якчо 200 рубли бидаянд. елакои уқа хушрӯам нестанд. хайнаёш вареники рако 140 рубл. ҳар кумш ҳар хеле торт базако кекс базакам, торт базакам барои хлебам. як нархошон намедонам. агар ба тавост ҳами видео метаван намедонам нархошонава ё аҳамият надодам. обтар нигоҳшон кам чӯян. дӯстони азиз, дар ҷои намахел харид кардем камтарак. пакет намебурорам, хеле шон додам. дар ҷо бошад озир камтар чизе гуфтам харид кардем барои кӯдако. ай сумка FX прайсай 199 рубл. хушрака хеле барои нами обҳои кӯдако, бароим дачара хушрай. ай ситкае ки пашазанакай ҷа барои камара ишон додаги сурат 290 рублай фромӯш кардам. ая медидам гирифтам не барои сиздес чи барои шуда номои кӯдако. ай страховой полис барои страховой полис. баъд барои паспорто чохол гирифтем. ёни 50 рубли 60 рубли арзон. ай магазине ки хел барои чишон доди сабдам ай амҷа гирифтем. дӯстони азиз 60 рубли шапкои барои обозиян резини да сард мекунем ки муотар нашава. кӯдако таҷикиша харида будам. гуфтан шапкаша бихар мама. шапкаша гирифтам. хайна михел дӯстони азиз, магазини баъд тоҷико даромадем. неми шортика 599 рубл, хайми 600 рубл.
ядирам. Камиш хам 500 рубл. Кам 499 рубл якам дадирам. иш ба фикрам 349 рубл ёки 399 рубл намедонам. иш ба фикрам ишам 399 рубл. Ба фикрам хел буд. Анаи ба максумчика гирифтем 299 рубл. Анаи футболкаи сенамуд футболкаро гирифтем. Айда диски мираниё. Качествашон хушрӯё. Дута мегирӣ, ята падарка. нархҳои футболка 399 рубли буданд. хадаташа гирифтам, яташ падарка. шортига 199 рубл барои обузия резини. футболкашаи тоҷико гирифтам 299 рубл, ам 300 рубл. хайёш 25 рубли, носки сафед барои мактаба. мактабам бучидаса, бачаам носки сафеда дӯст медора, барои мо гирифтам. шортикорам ба Фирдавса гирифтам 100 рубли. давлатҷон ма капелкаш оварда ки шон бате 199 рубл фикс прайс. хеле резинакое ки гирифтам 30, 40, 50 рубли ам хеле 20 рубли. хеле хел хариди мо имрӯзаи мо хел харид кардем. асос ба Фирдавса гирифтам, барое ки пӯшокҳои Фирдавс резка қадш давид. ҳамаи пӯшокҳош майда шидан, бадударша шидан. бисёр вақт ман яранга мегирифтам, ҳардашта як намуд форма. баъд айш майда меша боиша мети, мегӯи як соли зиёд ҳами пӯшидеса футболкаи қариб 2 сол. барои ман рангашон мегирам, дига пас хеле як намуд намегирам ба ардиша. хеле дӯстони азиз, видеои мо дар ҳаминҷа ба охир мерасад. бо мо бошен, то охири видеоро тамошо кунен. апои меҳрубон, миннатдор ҳастам аз ҳар яки шумо ки дастгирӣ мекунен, тамошо мекунен. хеле качествои футболкое ки диски мир мегирӣ хушрӯ. хеле дигаш ай тоҷикое футболка ба максумчика гирифтем, ята ба давлата. ана дигаш ай Фирдавса. шорти кучиё ҳамаш ай Фирдавса 349 рубл.